Ами дар масҷидҳо сандуқча мемонанд ко барои хайр. Мегӯянд як ҷоиз аст ё ҷоиз нест. Масъалаи чи ихтилофӣ аст. Як думло мегӯянд хай барои ободии масҷид, як хело мегӯянд ин мумкин нест. Агар сандуқчаро монӣ дар ҳукумат монӣ ва ё ғазаб мекунанд, ба ғазаби Аллоҳ дучор мешаванд. Мегӯянд сандуқчаҳои хайркунанда танга банга мепартоянд. Ин чизо ҷоиз аст? бале ҷоиз. Барои он ки масҷидҳо дар диёри мо аз тарафи давлат таъмин карда намешавад. Масалан, пули барқи масҷида кӣ медиҳад? Пули посбона кӣ медиҳад? пули масҷида тозамекардагӣ кӣ медиҳад? Пули налоги масҷида кӣ медиҳад? Пули барқи кӣ медиҳад? пули об, пули умуман сарфу хароҷоти масҷида кӣ медиҳад? маҷбур аст ҳама одамо сандуқчаи хайрия кунад. Лекин сандуқчаи хайрия барои ободонии масҷид аст. касе ки ба ғайри ин истифода мебарад, вай рӯзи қиёмат ҳар як тинаша ҷавобгариш аст. касе оварда хайр кардааст, бо мақсади обод кардани масҷид хайр кардагӣ аст. ғайри ободонии масҷид дигар ҷо касе сарф мекунад, вай рӯзи қиёмат ҷавоб мегӯяд. фаҳмидед? Барои ҳамин ҷоиз аст монданаш. Чунки яъне ки масҷид сарфу хароҷот дорад, ки тият бад вая. барои ҳамин ҷоиз аст. масъалаи ихтилофӣ аст мегӯед, ки гуфтааст ихтилофӣ гуфта. Ям домулоҳо гуфтанд ки бия ташбиҳ интернет дидем, мегӯяд ҷоиз нест, ба ғазаби Аллоҳ дучор мешавад. гиретон масҷидҳо мегӯянд. Намедонам. Масҷид агар масалан масҷида ҳукумат таъмин мекарда бошад, масҷид ҳар расходи сарфу хароҷоте ки масҷид дорад, манам серкуфо дар баъзе кишварот серкуфоша ҳукуматаш дастгирӣ мекунад. ҳукумат серкуф месозад, ҳукумат расходи светша метиҳад, оилики кормандоша метиҳад. ҳамин хел бошад нагирад, чӣ бимегирад дигар? фаҳмидед? Агар ҳамин набошад, ва аз куҷо масҷида обод кунад? Масҷид шикасту рехт дорад. фақат ман таъкид кардам ку бо ҷавобгаришам ҳаст. ҳар як тиниша рӯзи қиёмат як ба як дар назди халқ, дар назди Аллоҳ таоло ҷавоб мегӯяд. имоми масҷид. Бале.